ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикои канали Далер офисиал. хоҳишаи ҳамаи шумо дар омадан баробар лайкҳоро бизанед, ба канал подписатсия кунед. ирӯз 2 декабри соли 2023 ирӯза навор дорем бардор азиз. Toyota Camry, Volkswagen қабул кардем, BMW 1, Daewoo Nexi, Daewoo Lacetti, Opel Astra H, Opel Zafira, Opel Vectra A, Opel Astra F. خلاصه ماشینای زود برای شما در این نوار امروزه بردارم. فقط پبرس که دستگیری کنین، نوار پهن کنین، برای رکلام ایمو واتساپ، خانه و زمین، کوارتیر و تکنیک و اپاراتو باشه. اگر همین چیزی که دارین روان نمایین، ما رکلامش بکنیم بردارم. در کامنتاری حتما قید کرده مونین. از کدام مارکای ماشین شما در معقول است، ما هم ماشین حرکت میکنیم میویم. باری подписчико пешниҳод мекунем бардорам. касоне ки меҳмон ҳастен, хуш омаден. лайкотонро бизанен, дар як ҷо баҳз нишнен, навора тамошо кунен. мошини фурӯшӣ якум дӯстон азиз. Daewoo Lacetti ки соли 2003 айни ҳол дар бохтар қарор дорад, бо нархи 28000 сомонӣ фурӯхта мешавад. маълумоти пурра тавассути рақамҳои 971 WhatsApp дорад. 24 соат муроҷиат аз номи канали Далер офисиал бачаҳо. объем мотори 1.616, сӯзишвориш бензин, коробка автоматика, ходовой соз ҳуҷҷат надорад. балоно 80%, адрес шаҳри бохтар, нарх 28000 сом, бо муомила ҳам мекунем. алиш мешава ягон Opel дути боша, марамат дар номерои WhatsApp муроҷиат кунем. бачако бардоре ки аз Instagram ва TikTok тамошо кесен, имконият боша навора паҳн кунен, падилиса кунен, сториса монен. дар 15 ё дар равон намоин, ҳам подписчикотон зиёд меша, ҳам дастгирӣ бародар мешавад. дар YouTube поистен Далер офисиал, ами канали мо иброи бардоро каста маъқулай, ҳар рӯза мо 10-12 мошин пешниҳод тамошо кунед. бари шумо. дин мошини фурӯшӣ Opel Astra F солиш 1996 бардор азиз. айни ҳол дар Хуҷанд қарор дорад, бо нархи 23500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, дар кузов универсални, объем мотори 1.6 литр, пробегаш 23451 км дӯстон. коробкаш механика Caravan, мотор 1.6 простой, срочно сундар корай, бо нархи 23500 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо муомила ҳам дорад. дарша дестем бачаҳо ки дар ҳамин экрантон. хулосаи гап бардор азиз, касоне ки харидори қизиқ ҳастен, ҳамин рақамҳои 929 мондагем занг занен. мо да занг назанем бачаҳо, бисёриҳо дар рақамҳои мо занг мезананд, мо фақат рекламаро қабул мекунем бардор азиз. састани мошина гуфтанд ки мақсад миёнае, не 100%, не 20%, средни састанида мошин. марамат кунед, хитом бинем бо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ бардор азиз. Opel Astra H ки соли 2007 айни ҳол дар Хуҷанд қарор дорад, бо нархи 53000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш дизел, кузов универсал, мотори 1.9 механика. пробегаш 214000 км пробег, вагон, мошин аз вагон, як даст гаштагӣ, мотор, коробка ходовой зурай, балонош нав, ҳуҷҷат то ноябри соли 2024 ҳастай. харидор аниқ занг занен, боз муомила мекунем, састани мошин созаем. бачако лайкотона бизанен, имкон боша навора падилиса кунен. иншоалло вақте ки мо розӣ шудем, шуморо розӣ мекунем бардор азиз. кадом мошине ки дар кораи шумода маъқулай, нависен аз кадом нуқтаи Тоҷикистон. мо баъри шумо гуфтан навор мекунем бачаҳо, фикротон ба назар мегирем 100%. оиди Opel Astra H метавонед таҳти рақами 997 занг занен, бо бопурсен хитон. мошини фурӯшӣ 4 мордан азиз. рости бисёро хоҳиш кардан ки Zafira барои такси задан мақсад навор кунен, мо ҳам гапочона дар замин назадем, ҳамеша ёфтем. соли 2006 Opel Zafira айни ҳол дар Душанбе қарор дорад, бо нархи 79000 фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотор DVD, коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. танировка ҳуҷҷат дорад, 4 балон нав нозада. мошин пони свежае бачаҳо, 100%. харидори қизиқ бошен, агар ҳамин рақамҳои 900 да занг занем, мо баъри шумо бардор азиз, шумо гуфтам меҳнат мекунем, навор мекунем, хулоса дастгирӣ кунем бачаҳо моро. дар комментария нависен аз кадом марка мошин маъқулай, ё ки хона ва заминоша равон кунен. ин бародармон мега 10 ша ба ин мошинот
هم خیلی نفرا باشه اگر ما دیگه نوار نمیکنیم. فکراتون اویدیم برادر، مقصد پیشنهاد که ما با خرسند میشیم. بچه‌ها مرسدس دوستان از قبول کرده. مرسدس بنز سی کلاس که سالش 2001 عین حال در خوجان قرار داره، با نرخ 58000 سومانی فروخته می شود. سوزشورش بنزین گاز در کوزو سدان، موتور 1.8 لیتر، 256789 کیلومتر پرابگ. коробкаш механика ماشین از واگن دو دست گشتگی است. موتورش 1.8 پرستوی، коробкаш 6 тага، 4 балон зур، мотор 100%، коробка 100%، ходовой тупча, нав, 2 تا калид، савдо пеши мошиндай, номери номерош мега падаркай бачако. нигоҳ кунед да. касе ки мехара рақамҳои 928 занг занен. хо оиди мошин бо маълумотҳои пурра дастрас карда мошина бихарен. касонида маъқулай бардор азиз. мошини фурӯшии навбатӣ Volkswagen Golf дӯстон азиз ки солаш 2010 айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 75000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвораш бензини холӣ, кузов хетчбек, краскаи сафед, мотор 1.6 литр, коробкаш автоматика. иҷода варианти алиширам пешниҳод кардагӣ ҳастанд. ягон Camry 2 боша мега мақсад алиш мекунем. инамиқа варианти алиши бо худотон занг дар рақамои 914 фикротон гап занен. мошина агар маъқул боша рафта бихарем бардаз. агар наворои мо шуморо писанд бошад, имконият бошад дар комментария ҳатман фикротон нависен. мақсад навороро пешниҳод далши навор кунем накунем. хулосаи гап, агар меҳнатора қадр кунен, лайкотонро бизанен. 3-4 нафар дӯстотонро равон намоед, онҳоам мақсад метавонанд аз мошинаи мо бохабар бошанд. бародар азиз, BMW 1 бародар азиз қабул кардем ки солаш 2006 айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад, бо нархи 80000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хетчбек, авиомотор 2, коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ аст. старт-стоп тамоми маълумотҳоро метавонен. чӣ саволе дорен, амин рақамои 928 занг занен, 926 занг занен. бо худошон оиди мошин маълумоти пурра метан рафта харидорӣ кунед. 80000 меган дар хуҷанди бостонӣ қарор дорад, бо муомила ҳам дорад. харидори қизиқ бошад агар амин рақамошро занг занен. беҳуда бародар нороҳатшон накунен. мода бисёро хоҳиш мекунанд ки беҳуда нороҳат намекунанд. масъалаи лайкора конкрет бинен, навора далш тамошо кунен. ҳоли мошино бисёре бачако. кузов хетчбек, моторш 2 автоматика, сӯзишвориш бензини холӣ, газ задагӣ нест мошинда. краскаи мошин тоза хушрока. Toyota Avensis бародар азиз ёфтем бар шумо ки солаш 2010 айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад, бо нархи 110000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов универсал, авиомотор 1.8, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини вагонай. соли 2010. касоне ки мехарен марама рақамошонда занг занен, бо оиди мошин маълумотошона бигирем бачако. хона ва замини квартира технико боша агар дар шумо метавонед равон намоед. мо дар навори баъдна иншоалло рекламаш мекунем барои шумо бачако. оиди Avensis бачако метавонед рақамои 927 занг занен. бо мақсад арзон мекунад намекунад, худотон бо муомила кунен. вариантҳо алиштонро пешниҳод кунен. маъқул боша агар бигирем бародар азиз. состояние мошин хулоса хубай, о қадар бадам нест бародар. Daewoo Nexi дӯстон азиз ки солаш 1995 айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 22500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 1.6 литр, коробкаш механика. мошинча ягон айб надорад. мотор, коробка астраҷи задагӣ, 1.6 инжектор, 4 балон нав, пачка. дина бегаҳ задем мега, ҳоли 50 км нагаштай балонош. ходовой нав, ҳуҷҷат 8 моҳа, танировка 8 моҳа, савдо дора. биё бин ай пеш, мақсад муомила мекунем. мошин дар шаҳри душанбе. хоб нафаре ки харидори қизиқ ҳастен, рақамои 0068 занг мезанед. аз номи канали Далер официал. иҷа навор ба охир мерасад бародар азиз.
касоне ки лайкуро намонда бошед лайкутонро бизанед, имкон бошад қадилиса кунед. то навбарои баъдина худотон эҳтиёт кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз.